ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯшии имрӯзаи мо дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ ҷамоати Чиптепа деҳаи Дарёбод мебошад, назди бозорунда қариб аст. Хулас хонаро то ки тамошо мекунем, дастгирӣ мекунем, номерои соҳибхона, номеро барои реклама кардан ҳамаша мондагем. Навора бо диққат тамошо кунед, навора сар мекунем, беҳтарин навор лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед. Мо навора шурӯъ мекунем дӯстони азиз. Салому алайкум бародаро. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ. ҷамоати Чимтепа деҳаи Дарёбод аз пости поёни корвон 2 километр то хона. Ин пушти хона полия, замини холӣ, ягон кӯрам нест. Просто баҳорда табиати зебо мешавад инҷа. Хона дар масофаи 4 сутист ҷойгир шудагиай бародаро. хона расчёти 2 этаж дорад. таги хона полностью подвал. хоб ин ҳезумхона инҷада. ҳезумхона. хоб бародаро, мана пушти хона. хона кирпичи пухтақатӣ. хоб ҳоҷатхона, ҳаммом, аловхона, танур. бародаро мегзарем ба қисми таххона. хоб бародаро, таххона ина мо анҷомхона кардагем, подвал. болош пол задагӣ, баъди пол нима налит кардагӣ. анҷомхона масоаташ хеле ҷа чанд шузе аз хонаҳо гап мезанем, баъд хутон хулосаша мебурем. хулоса ҳамин хеле ҳози як 4 ба 8 ҳамин хеле айда иҷа. хоб бародаро, мо дуюм подвала хонаи шишт кардагем. зимистонда гарм, тобистонда салқин. хоб мегзарем ба дигари подвал. бародаро, ина подвал. мана як хона 3 ба 4 детский комната. утеплит кардагиай девор, полни гипсокартон карда обшиват кардагем. утеплитай, полам утеплитай. ин хонаш утеплит надорад хай. печка, хона гарм. дута 4 ба 3. бародаро мегзарем ба қисми ҳавлӣ. хона ина бародаро. хоб дуюм ошионаш бардоштагӣ нест. аз ин тараф дуюм ошина бардорӣ, агар 3 этаж мешавад, аз суни пеш 2 этаж мешавад. хоб мегзарем бародаро, ин чизи палаткае ки кабути мебинед, ина мо гараж кардагем. мо кам устогӣ мекунем, устохона кардагем инҷа. бародаро, ина хона пешхона, терезаи витираж кардагӣ. қисми ҳавлӣ бародаро. ҳавлӣ дарвоза. гаражи мо гуфтем, чӣ хеле ки гуфтем, ин гаража метонем ҷои мошинронӣ кунем, метонем канем ҳавлия. мақсад ҳавлӣ кушод шавад. запчаст инҷа рости гап усто ки ҳастем, камтарак ҷо майдагӣ мекунем. ин пешхона бародаро. ин гараж, чӣ хеле ки гуфтем. мегзарем ба даруни хона. бародаро, хона расчёти 2 этаж гирифтагиай. лестница рехтагӣ, боло монолит кардагӣ, 1 метр дига ғишт бардошта мондагӣ. хона ба ғишти сурх. мегзарем дар даруни хона. бародаро, свет доимӣ. инҷа расчёти кухнӣ. пушти ҳамин шванерда турбоуш кашида буровара мондагӣ, тайёр кардагӣ. так кафел кардагӣ кухня.
خب سه در خونه площади 65 квадрат. یعنی مهمانخانه برادران، مهمانخانه 480 با 2.5 مهمانخانه. پولو لامینات. میگذاریم خونه دیگری. خونه 3 با 4 تعمیر زمانوی. اینجا شده راستی پیچکا کردم آنگه تعمیر زمانوی. تریزو و پلاستیک هم راسیستی. میگذاریم خونه دیگری. خب این خونه هم برادران 3 با 4